ассалому алайкум дӯстони азиз. Худо шумо ва наздикони шуморо дар паноҳаш нигаҳ бидорад. аз ҳама шумо хоҳиш мавзӯъро то охир хуб гӯш кунед. шояд дарси ибрате бар ҳар яки мову шумо шавад иншоалло. воқеае ки мо бар шумо нақл мекунем, ин воқеаро як бародари таксистамон нақл карда дода буд. ман 20 сол мешавад ки ронандаи такси ҳастам, кор мекунам ва зиндагиамро пеш мебарам. аз ин 5 сол пеш шабҳо хобҳои тарсовар дида хоб карда наметавонистам. субҳ барвақт аз хоб хеста мошинро омода карда ба ҳамин тавр ба роҳ баромадам. вақте дар роҳ мерафтам, қадди роҳ 3 нафар даст боло карданд ва дар миёнбанд доштанд. маълум буд ки онҳо ба ҷаноза мерафтанд. ман шудам, онҳо ба мошин савор шуданд ва яке аз онҳо дар деҳаи ҳамсоя ба ҷаноза дер монданашонро гуфт ва илтимос карданд ки онҳоро ҳар чӣ зудтар ба ҳамон ҷо барам ва пули зиёдтаре таклиф карда манро розӣ карданд ва ман низ розӣ шудам. дар роҳ мерафтем, бо ҳам шинос шудем ва баъд гуфтанд ки дар деҳаи ҳамсоя як марди обрӯманд аз дунё гузаштааст. дӯстон, ширкати дороҳои гиёҳӣ дороҳои оригинал ва турани тозаро ба шумо тавсия медиҳем. экумени паста барои простатит ва мардонагиро бақувват кардан. самиуванд барои бузбалашави весгирӣ ай 12 то 15 килоро вес медиҳад. миноксидил барои мӯй сарваришро ҳафз кардан ва баровардан. пигменто барои касалии пӯст ва бемории пес. крем френк барои муҳлати хамхӯбагиро тӯлонӣ кардан ай 20 то 45 дақиқа. фатзор барои харобшавӣ ай 8 то 12 килоро хароб мекунад. ва ҳамчунин доруҳои кирм барои кӯдакҳо ва одамои калон. метавонед бо боварӣ аз ширкати дороҳои гиёҳӣ дороҳои худотонро заказ кунед. доставка ба тамом шаҳрҳои россия ҳаст ва ҳамчунин агар москва бошад ба тамом метро доставкаш бепул аст. марҳамат. ҷаноза баъд аз намози пешин будааст. ҳоло то намози пешин 2 соат вақт буд. бо сабаби роҳ дур буданаш каме суръати мошинро баланд кардам ва дар 1.5 соат ба макони гуфтаашон расидем. худо раҳмат кунад, падарамро гуфта буданд ки аз тӯи маъракаҳои боҳашамат мони ҳам аз ҷаноза ҳеҷ вақт намонд, гуфта таъкид карда буданд. ман ҳам ҳамроҳи онҳо ба ҳавлӣ ҳамон хонадон дохил шудам. дар ҳақиқат марди бою бадавлат будааст. дар деҳа танҳо худаш бой ва аз дигарон фарқ мекард. вақти ҷаноза шуд, майитро ба тобут гузошта ба кӯча бароварданд. одамон барои хондани намози ҷаноза саф кашиданд. ман ҳам ба онҳо ҳамроҳ шудам. имом намози ҷанозаро шурӯъ карда истода буд ки ногаҳон ғавғо сар заду додувой баромад. ман ки дар охирини саф будам, чӣ шуданашро нафаҳмидам. ба сӯи одамоне ки додувой мекарданд рафтам. бо чашми сар бинам ки тобутро як мори калон гирд карда гирифта буд. имомро барои хондани ҷаноза роҳ намедод. дар ҳамин вақт ба ёдам ҳамон хобе ки медидам ба ман оромӣ намедод. таъбири ҳамон хоб ба ҳамин воқеа баромад. одамон барои дур кардани мор кӯшиш мекарданд, аммо мор бошад одамонро ба тобут наздик шудан намемонд. дар ҳамин вақт имом ба одамон нигоҳ карда гуфт: бародарон, чӣ гуноҳ доштани ин одам танҳо ба худо маълум аст. биёед бо ҳам як дуо кунем, шояд ин мор аз ин ҷо равад. ва ҳамин тавр онҳо даст бар дуо кушоданд. пас аз дуо мор бошад аз ҷои ҳодиса рафт ва ғоиб шуд. баъдан ҳодисаи даҳшатнок содир шуд. намозро хондем ва майитро ба қабристон овардем. ҳоло ҳам қабрро канда нашуда буданд. байни одамон мишмиш сар мезад. мегуфтанд ки ин мард чӣ гуноҳ доштааст ки ин қадар воқеаҳо дар ҷанозааш ва қабраш содир шуда истодааст. зеро
ҳарчанд ки замин нам буд, аммо кандани ин замин барои ин мард қабр кандан бениҳоят вазмин буд. 4-5 нафар ба ҳазур наметавонистанд ки қабрро бикананд. Замин хеле сахт буд. ҳамин тавр ҳама дастаҷамона белу лапотка гирифта қабрро канданд. ҳама бо навбат бел мезаданд, куллан дар 4 соат қабрро омода карданд. ҳатто ки кандани қабр ҳам ин қадар душвор буд, ки ба зур бо як азобу машаққат кандем. бо як амал карда майитро ба қабр гузоштан монда буд, халос. писари калони майит барои ба қабр гузоштани падараш ба лаҳад даромаду астағфируллоҳ гуфта доду зад ва ба берун давон шуд. ӯро дида ҳама ҳайрон шуд ва чӣ шуданашро пурсем, танҳо каҷдум мегуфту халос. баъдан фаҳмем дохили лаҳад пур аз каҷдум будааст. бегоҳ ҳам шуда буд, нисфи одамон рафта буданд, зеро 6 соат мешавад ки дар сари қабристон хаста шуда будем. мондагон ҳама зору афкор, чӣ кор карданашонро намедонистем. танҳо дуо мекардему халос. дар дуо мегуфтанд ки худоё аз гуноҳи ин бандаи гуноҳкорат бигзар ва худат раҳм мекун. каҷдумҳо низ оҳиста оҳиста нобуд мешуданд ва илоҷе карда майитро ба қабр гузошта дуо кардем ва баъдан ҳамаи одамон ба хонаҳояшон ҷудо шуд ва мо низ дар хонадони ҳамон ҷанозашуда мондем. баъдан дертар фаҳмидем ки ин мард чандин одамонро кор фармонда пул намедодааст ва ба номуси чандин духтарони ҷавон расида будааст ва ҳамчунин дуои баъди чандин одамонро гирифта будааст. ва мо низ бо сабаби сахт афгор шуданамон дар хонадоне ки ҷаноза шуда буд шабро рӯз кардем. субҳ барвақт барои дуо кардан ба қабристон рафтем, бо чашми сар бинем ки қабр боз аст ва майит бошад берун аз қабр хоб мекард. як олимеро оварда аз нав дуову ҷаноза карда ба қабр гузоштем. баъдан ин марди олим гуфт, аз писараш пурсид, падарат чӣ гуноҳ дошт ки ӯро қабр қабул намекунад? писари ин мард ҷавоб дод, ман бисёр корҳои баъди падарамро медонам, аммо яке аз бадтарини корҳо ин аст, ки як ҳамсояамон ҳолаш хеле вазмин буд. падарам барои ҳолашро хуб кардан аз ин хонадон маблағи калон гирифт. гуфт, писари шуморо ман худам табобат карда соғ саломат меорам. аммо маблағи калонро гирифту дигар суроғи ин хонадон накард. ин хонадон шабу рӯз дар ҳаққаш дуо мекард. шояд яке аз бадтарин гуноҳи падарам ин бошад. баъдан имом гуфт, рафта ҳамон хонадонро розӣ кунед, то ки падари шумо дар қабр хоб кунад ва қабр ӯро қабул кунад. писари ин мард ки сарватманд буданд рафта ҳамон оиларо, ин ҷавон ки бо маблағи зиёд ба хонадони ҳамон оила рафтанд ва гуфтанд, ин пулро гиред, ҳарчанд пули зиёда ҳам бошад, аммо аз шумо илтимос, танҳо дар бораи падарам суханҳои бад нагӯед ва ба ҳаққаш дуои хайр кунед, ки то худованди мутаол аз гуноҳҳояш бигзарад ва аввалан дуои шумо, розигии шумо, баъдан розигии худованд. ва инҳо ки дуои хайр карданд дар ҳаққаш ва шоду шодон ин ҷавон ба